Ассалому алейкум, мардами ғариб апа хуаракои ма ҳама каса сӯзак хубаки ҷамаки гирдакин аввали бихезем бачаёча рӯз шид аввали симсимаки рӯзшавия шумо ховем бачаёча гулакое ки баждар расидаг неста бачаёча гулакура дуртара кинена гуфти апа гулак тулак чулака ба мактаб роӣ кинена навораки мара нигоҳ кине ки гарини бачи мишимаки боронай навордаем шумо нав хестестен ма навор кестам и хонаи мо шаҳр душанбе поёни корон пеш мачити муфтӣ бародару ҳавлиш я 2 сотих я 5-6 дар хонаи неки хоно арзандаи бародару якум уҷратхона мешава бародару ғариби ма пахвараку хизматакам барои шумо бародару ма саграи хизматгорум я саграи лағлақи меом барои шумо 7-8 мекунам ҳоҷиснат бисёр мардаки хубаи фирмаи ҳоҷиснатай хонара барои шумо 775 000 кадем имеарзида и бародару нигоҳ кунед ки таашо хона дар поли парковка як таиҷа خلاصه گپ اولی این یگم معرکه شوه پول خلقی گیپرازی ما میبرده ای برایم که قیمت بده انا پادبال شدیدم برادر غریبی ما اینا مایدا با سوی بالا میبریم بچه‌ها نگاه کنین که درامه چه خیلی بفهمیم اوه اولی برادر غریب اسپید کنین اسپید ای ها اولی بای این خونه این ریمونش باور کرد توغری نمیگیره به حد ремонтш ба маза ҳайбат буда хона сам дели меарзида бародару ғариби ма пахвараку хизмати саграи лағлақӣ барои шумо хизматакон ва қадр кунин аввали хона шаҳр душанбе поёни корвон пеши мачити муфтӣ марҳамат кун супед ки бачаёча супед ки я хеле хона намеёвид аномтон ҷонум ҳа аввали баги нархи авлока агиме улмулу аввали шафтулу хта мебинӣ ошак чава меарза бачаёча пул надорум агани худа мегӯш ҳамин квартира да 1000 гор хубае пул надорум агани худа ки мехармаш бародару иҷа об свет постояние як фирдавсие об свет постояние бародару ғариб хизмати марои шумое дар номтон ҷонум занг бизанин успед кунин